аз қабили фишорбаландӣ, гаймарид, бемориҳои меъда, рӯда, гурда, ҷигар, узвҳои ҳозима, дарди гулу, роҳи нафас ва ғайра. Инчунин агар шумо бемориҳои пӯст доред ба монанди псориаз, сафедшавии пӯст, доғҳои сиёҳ, пас дороҳои шифофармо ба шумо кӯмак мерасонанд. ҳамчунон барои зиёд кардани риш ва мӯи сар, боқувват кардани мардонагӣ, дороҳоеро бо намуди капсула ва равғане ки ба садҳо дард даво доранд пешниҳод менамоянд. Бурда расонидан ба ҳама шаҳрҳои Русия дар муддати 4-5 соат. Инчунин ширкати шифофармо хизматрасонии ҳиҷомаро дар ҳудуди шаҳри Москва низ ба роҳ мондааст ки шумо метавонед аз он истифода баред.